метавонам ман ҷавоб диҳам. Ӯ фахр мекард бин ки ӯ дар ин варзиш то куҷоҳо расид. Ӯ бо шараф кишвари худро муаррифӣ мекунад. бародар, ту ҳар як сония мухлисони худро аз даст дода истодаӣ. Илтимос, даҳонатро пӯш. Агар ба шумо гузаштани граница дар кор бошад, пас ин корро бо ҳамроҳии дӯстони мо анҷом диҳед, чунки ин дӯстони мо аллакай тӯли чанд сол мешавад ки дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд ва ҳамватанонамонро ба граница бурда меоранд. Одамони ба бовариро ёфтан душвор аст. Аз ҳамин сабаб бо ин дӯстони мо граница гузаред, чунки онҳо одамони ба боварианд. Шуморо шофёрҳои пуртаҷриба бо ана ҳамин мошинҳои камфорни ба граница бурда меоранд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг зада муроҷиат кунед. Салом, Филаделфия. Ки якум савол дорад? Савол ба чемпион Ислам Махачев. Ислам, фаъолона гуфтугӯҳо оиди гузаштани рекорд дар ғалабаҳои пайдарҳам рафта истодааст ки ту дар ин ҷанг ин рекордро гузашта метавонӣ. Аз соли 2012 баъди Андерсон Силва ҳамаи онҳое ки ин корро кардан мехостанд баъди 13-14 ғалабаҳо шикаст мехӯрданд. Гӯй ки фарқияти ту аз онҳо дар чист ва барои чӣ ту 17 ғалаба ва ҳатто 20 ғалаба карда метавонӣ, чӣ гуна ки худат гуфтӣ? Ба ҳама салом. 17 ғалабаи пайдарҳам кофӣ нест. Ма кӯшиш мекунем ки ин рекордро ягон кас гузашта натавонад. Барои ҳамин кам 20 ғалаба мекунем. Ма ҷангидан ва рекордҳоро гузаштанро идома медиҳам. Йен, ту мегӯӣ ки стили ту ғайриоддӣ аст. Ислам стили туро кор барои балҳо ва доимо гурехтан меномад. Оё ба фикри ту чӣ гуна ӯ чемпион аст, чӣ гуна ӯ дастовардҳо дорад? Камарбандро бояд ба зурӣ гирӣ? рӯзи якшанбе камарбанд аз они ман мешавад ва ҳамаи шумо барои ман қарсак мезанед ва дод зада мегӯед ки ба пеш гирӣ. Ман ҳам шуморо дӯст медорам. устоди чолокӣ ана чӣ гуна номида мешавад. ҳаракат дар сатҳи баландтарин. ман ин чизро устоди чолокӣ меномам. ман ҳаракат мекунам, зарбаҳоро нишон мегирам. ман рақибро ба масоҳаи даркорӣ мебарам ва баъд бе шитобидан зарбаҳоро интихоб мекунам. Ислам варзишгари бениҳоят сахт, бениҳоят бақувват аст. чунин сатҳи эҳтиромро бо чунин ғалабаҳои пайдарҳам танҳо аз рӯи бахт соҳиб шудан номумкин аст. ҳамаи ин бо шарофати малакаҳост ва ман малакаҳои ӯро эҳтиром мекунам. дастовардҳои ӯро дар варзиш эҳтиром мекунам ва ман фахр мекунам. Фахр мекунам ки бо чунин варзишгар ҷангида исбот мекунам ки ман чемпионам. ин фахр аст ва ман омодаам. ту гуфтӣ ки дар муҳорибаи рӯбарӯ аз Ислам асабонӣ буданро ҳис кардӣ. ҳозир шумо дар назди якдигаред ва ту аз ӯ чӣ ҳис карда истодаӣ? ман гуфтам ки ба хаёлам ӯ дар он ҷо будан намехоҳад, чунки аллакай чанд маротиба ин корро кардааст. ӯ дер боз шуд ки чемпион аст ва барои ӯ ин кор шавқовар нест. ман фаҳмонда додам ки рӯбарӯе ки пагоҳ мегузарад ӯ маънои калон дорад. дар он ҷо ман энергияи ӯро мебинам. ман медонам ки ӯ ин корро чанд маротиба кардааст. ман ин чизро мефаҳмам. ӯ ҷангвари беҳтарин аст ва барои чунин лаҳза омода аст ва ман барои ин чиз шодам. Ислам мегӯяд ки ту ягон чизи махсус надорӣ ки ӯро ҳайрон кунад. оё ба фикри ту ғалаба зидди Ислам Махачев исбот мекунад ки ту ҷангвари махсусӣ? бале, ин чиз исбот мекунад ки ман махсусам. ҳар як касе ки ҳозир дар ин ҷост, ҳар як касе ки дар ин толор аст, ҳар як мухлис ӯро беҳтарин ҷангвар новобаста аз вазн мешуморанд. айни замон шумо ӯро бузургтарин ҷангвари сайёра мешуморед ва вақте ки ман ӯро шикаст медиҳам, шумо даҳонатонро пӯшида маро бузургтарин меномед. йен, ту реаксияи мухлисонро дида истодаӣ. оё ту ҳайрон ҳастӣ ки онҳо туро дӯст намедоранд? барои ман фарқ надорад, тамоман фарқ надорад. писари ман дар ин ҷо нишаста хандида истодааст. зиндагии ман орзуст. дар назди ман Ислам нишастааст. рӯзи якшанбе ман барои камарбанд меҷангам. ман ин лаҳзаро аз 16-солагӣ орзу мекардам. ман орзу мекардам ки ҷангвари UFC мешавам. орзу мекардам ки барои камарбанди UFC меҷангам ва ин рӯзи якшанбе 16 август дар Филаделфия ҳамаи орзуҳои ман амалӣ мегарданд ва ягон кас ин чизро аз ман намегирад. Ислам, оё ту ҳайрон ҳастӣ ки мухлисон ин қадар иенро бад мебинанд? ту ҳайрон ҳастӣ ки мухлисон ин қадар иенро бад мебинанд? не, ҳайрон нестам. ман медонам ки иенгирӣ ба ягон кас писанд нест, ҳатто ба ман. ӯ қарори аниқ надорад. одамон намефаҳманд ки ӯ кадом кишварро муаррифӣ мекунад, Бразилияро ё Ирландияро. барои ҳамин онҳо қарор бароварданд ки киро дастгирӣ мекунанд. ташаккур барои дастгириятон, бачаҳо. савол ба Иен Гери. Иен,
Конор прогноз дод ки ту бо тариқи нокаут пирӯз мешавӣ. Бо тариқи хай-кик 12 соли охир ту аз ӯ барои худ чӣ гуна энергия гирифтӣ? бародар, ин финиши беҳтарин мешуд. Ман пешакӣ медонам ки муҳориба рӯзи якшанбе аз ҳама муҳорибаи вазнин дар карьераи ман мешавад. Маро аз ҳама рақиби сахттарин дар карьерам интизор аст ва ман ӯро сахт эҳтиром мекунам. Вазифаи ман пирӯз шудан аст. Ин ҳадафи ман аст. фарқ надорад ки чӣ гуна. Агар ман ӯро финиш карда тавонам, ин беҳтарин мешавад. савол ба Иен Гери. Иен, бисёри ҷангварон аз Русия бо гӯштини хуб бо сабабҳои номаълум имсол гӯштин нагирифтанд. Мавсар зидди Лерон гӯштин нагирифт. Анкалаев соли гузашта зидди Перера гӯштин нагирифт. Ҳамза Чимаев зидди шон кам гӯштин гирифт. Ба фикри ту эҳтимол ҳаст ки рӯзи якшанбе Ислам зидди ту гӯштин намегирад? ислам аз ҳамаи онҳо зуртар аст. Ислам ҳозир бузургтарин ҷангвар дар сайёра аст. Ислам ба ман ҳамла мекунад ва дар як лаҳза маро меқапад ва маҳз ана ҳамон лаҳза ҷанг оғоз мегардад. ман ин чизро интизорам то ин ки истеъдоди худро, малакаҳои худро нишон диҳам. Ба ҳама нишон диҳам ки ман греплинги ӯро манъ карда метавонам ва муҳорибаро дар стойка мегузаронам. савол ба Ислам. Ислам, баъди охирон муҳорибаи ту дар Ню-Йорк, Дана гуфт ки ҳама чизе ки Абдулманаб оиди Ҳабиб ва оиди ту пешгӯӣ карда буд амалӣ гаштанд. саволи ман чунин аст: агар имрӯз ӯ дар ин ҷо мебуд, ба фикри ту ӯ оиди карьераи ту чӣ мегуфт ва ба фикри ту ӯ чӣ маслиҳат медод то ин ки ту бузургтарин дар ҷаҳон шавӣ? биёед оиди бузургтарин ва дигар рақамҳо баъди анҷоми карьераи ман гап мезанем. ҳадафи ман дар муҳорибаҳо ғолиб шудан. Иен ҳадафи навбатӣ аст. ман вазифаи худро иҷро карда истодам ва вақте ки ғалабаҳои пайдарҳами ман 20 мешаванд, мебинем ки Дана чӣ мегӯяд. метавонам ман ҷавоб диҳам. ӯ фахр мекард. бин ки ӯ дар ин варзиш то куҷоҳо расид. ӯ бо шараф кишвари худро муаррифӣ мекунад. бародар, ту ҳар як сония мухлисони худро аз даст дода истодаӣ. илтимос, даҳонатро пӯш. номумкин аст фахр накардан ки ӯ чӣ корҳо кардааст. ӯ беҳтарин ҷангвар дар сайёра аст. инак ҳозир мо ҳамаи чизро аз саҳна мегирем ва муҳорибаи рӯбарӯ мегузаронем. ташаккур ки омадед. пагоҳ дар вазнкашӣ вомехӯрем.